Вақте ки ман ва шумо масҷид омадем, яке аз суннатҳои хоси ҷаноби паёмбар ин аст, ки инсон ба пои рост бисмиллоҳ гуфта дохили масҷид шавад. Вақте бисмиллоҳ гуфтӣ, дохили масҷид шудӣ, баъд аз он Аллоҳумма салли ало Муҳаммад ва ало оли Муҳаммад салавот гуфтан, баъд аз он дуо кардан, ки инҳо аз паёмбари бузургвор собит шуданд: Аллоҳумма ифтаҳ ли абвоба раҳматик, эй Парвардигор, дарҳои раҳматро дар рӯи ман кушода бигардон. Як суннати хоси ҷаноби паёмбар: Парвардигоро, дарҳои раҳматро дар ҳаёти ман кушода бигардон, ки имрӯз чӣ қадар ман камбудӣ аз раҳмати ту дорам, чӣ қадар ноқисӣ ва норасоӣ аз раҳмати ту дорам. Вақте дохил шудӣ, вақте намоз набошад, вақте амри маъруф ва наҳйи мункар набошад, ду ракъат намози таҳияи масҷид, ки аз суннатҳои ҷаноби паёмбар, ду ракъат намози таҳияи масҷид бихон, агар вақте монеи салот набошад. Вақте мехоҳӣ дубора аз масҷид берун шавӣ, бояд аҳамият бидиҳӣ, ки ба пои чап аз масҷид берун шавӣ. Ин суннатҳои ҷаноби паёмбар аст, бародарони азиз. Ба пои чап аз масҷид берун мешавӣ ва барои худ мегӯӣ, ки дуо мекунӣ дубора, ки бо бисмиллоҳ гуфта берун мешавӣ, мегӯӣ: Аллоҳумма иннӣ асъалука мин фазлик, Парвардигоро, ман аз фазлат, аз зиёдатии ризқу баракати ҳаёт аз ту талаб дорам. Парвардигоро, фазлта барои ман насиб кард, мушкилиҳоро осон бигардон, баракат дар ҳаёти ман нозил бифармо, то инки аз ранҷу машаққати дунё наҷот биёбам. Ин яке аз суннатҳои хоси ҷаноби паёмбар аст, бародарони азизи бузургвор.